дастурамали вазорати фарҳанг ба тарзи бастаи мӯйи бонувон ҳам дахолат карда ва мегӯяд духтароне ки мӯйҳои дароз доранд дар донишгоҳу ҷойҳои корӣ онро боз нагузоранд ва ба таври умумӣ дар вақти корӣ ва дарс ҳатман мӯйҳояшон бояд бофта ва ё ғун дошта бошад. ба занон тавсия дода шудааст ки рӯймолҳояшонро сода банданд ва аз рӯйсарии сиёҳ дуррӣ ҷӯянд, зеро ранги сиёҳ ба гуфтаи онҳо рамзи азодорӣ будааст. тарҳу намуди либоси сокинон барои сайру гашт дар кӯчаю хиёбон, гулгаштҳо, боғҳои фарҳангиву истироҳатӣ, театр ва толорҳои консертӣ бахши алоҳидаи ин дастурамал аст. бар пояи ин дастурамал либосҳо вобаста ба фаслҳои сол ва табиату иқлим ба зимистону тобистон ва баҳориву тирамоҳӣ гурӯҳбандӣ шудаанд. ин либосҳо ҳамчунин аз лиҳози ҷинсият ва сину сол ба либосҳои мардона, занона ва кӯдакона тақсим шудаанд. дастурамал ҳамчунин либосҳоро ба расмӣ, ҷашнӣ, корӣ, саҳнавӣ, истеҳсолӣ ва маросимӣ тақсим кардааст. аз ҷумла барои занони хонашин тарҳи куртае ироа шудааст ки қисматҳои пеш ва паси он маҳкам мебошанд ва дар ин сурат ба бастани сатр эҳтиёҷ пайдо намешавад, гуфтаанд дар ин тавсиянома. ин намуд куртаҳо метавонанд гиребондор бошанд ва ба гуфтаи мураттибони тарҳ ин тарзи духти куртаҳо аз гузашта дар миёни занони тоҷик маъмул будааст. бар асоси ин тарҳ либосҳои занони шавҳардор аз духтарони ҷавон фарқ мекунанд ва ҳамин тавр либоси занҳои калонсол дар духт ва ранг фарқ доранд. ин дастурамал ба занон мегӯяд ки дар интихоби ранги либос фарқгузорӣ кунанд ва дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва ҷашну маросимҳои шодмонӣ либосҳои гулдору рангдор ва дар мотам аз либоси кабуду сафед истифода намоянд. хуршед сатторов, тарроҳи тоҷик, мегӯяд беҳтар буд қабл аз таҳияи ин дастурамал тарроҳони муваффақ ҳам даъват ва пешниҳоди онҳо низ шунида мешуд, чун ба гуфтаи ин тарроҳ барои таҳияи либосҳои миллӣ бояд пеш аз ҳама сифати матоҳое ки аз он сару либосҳо таҳия мешавад хуб бошад ва мардум ҳам тавонанд аз онҳо дар тамоми 4 фасли сол либос дӯзанд. конкурс кунанд, маблағ ваъдашон кунанд, эҷод кунанд ва ё баъд ин чиз мешавад. ихе сам на сам барои ҳамин кора гуфтан кардем тамом ихе намешавад. сатторов мегӯяд ҳоло дар тоҷикистон матоҳои ба мисли адрасу атлас истеҳсол мешаванд ва хуб аст ки ин матоҳо табииянд, аммо намешавад либосҳои таҳияшуда аз чунин матоҳоро дар 4 фасли сол ба кор бурд. аз сӯи дигар ба гуфтаи сатторов ҳоло дар тоҷикистон на ҳама навъи матоҳое ки нусхаи миллӣ доранду дар 4 фасли сол ба онҳо либос таҳия карда мешавад истеҳсол мешаванд. мукаррама қаюмова, як тарроҳи собиқадори либос ва яке аз мубаллиғони фарҳанги миллӣ, дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт ки аз тарҳи пешниҳодии либосҳо розӣ нест. вай гуфт ки шахсан ӯ дар баррасии ин тарҳҳо иштирок накардааст. ба гуфтаи ӯ ин дастурамал осемасарона таҳия шуда виҷагиҳои либоси мардумиро дар манотиқи мухталиф ба инобат нагирифтааст. мукаррама қаюмова гуфт: ҳар давру замон барои худаш муайян кардаги либоса. масалан мегӯем замони дориюш ин хел пул мепӯшид, сомониҳо ин хел мепӯшиданд, сосониҳо ин хел мепӯшиданд. даври рӯдакии либосаш ин мегӯем. охи ин даврам талаботи ин даврам бояд ба назар гирифта либосҳои офарида мешуд ки масалан оно мо мепӯшондем ё ки масалан вай дастур мешуд баъд мегуфтем ин қарор аст, қонун аст. дар тоҷикистон солҳо боз маъракаи ба гуфтаи ҳукумат тарғиби либоспӯшии миллӣ ва ҷилавгирӣ аз тақлидкорӣ ба либосҳои бегона идома дорад ки қисми муҳофизакори ҷомеа онро чодаркашӣ аз сари занон ном мебаранд. аммо масъулони давлат мегӯянд ин маърака танҳо ҳадафи ҳифзи фарҳанги миллӣ либоспӯширо дорад. бонувони тоҷик дар замина мегӯянд интихоби либос бештар кори сирф инфиродӣ ҳар як шахс аст ва дахолати давлат ба ин як навъ маҳдуд сохтани ҳуқуқи занҳо аст. ахиран гулрухсор сафиева дар ин робита гуфта буд ба бар кардани либоси миллӣ танҳо дар рӯзҳои ҷашну идҳо хуб аст, аммо дар фасли зимистон имкон надорад. агар дар зимистон мо либоси миллӣ ба бар кунем моро сармо мезанад, гуфта буд Сафиева.